Ассалому алайкум, бародарони азиз. Мо ай Москва, Тоҷикистон, шаҳри Турсунзода, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, Хуросон, Уяли, Бохтар, Калхозобод бор мебарем. Клиентҳои постоянный ба скидка кардем, клиентҳои навбаям скидка кардем. Занг мезанедтон, ки скидка ҳаст. Бародарони азиз, скидка ҳаст. Видеора то охираша тамошо кунед. Раҳмати калон. Ютубда медроен, бародарони азиз, фирма Ширкент нависен. Фирма нависта, мана фирма Ширкент буромад. Фирма Ширкент, мана видеош. Хуб, клиенти постоянный ба 1000 сум скидка аз 100 кило бор ба як тон. 500 кило бор бошад, 500 килоро 5000 мешавад, як тон ба 10 000 скидка мешавад. 100 кило ба 1000 сум скидка мешавад клиенти постоянный ба, а клиенти нав ба 500 рубл скидка ҳастай. Класса зер мекунен, якта скриншот мекунен, ватсапи ки мана 977 190 12 25, номери ҳамун 25 ба партофтан гирен ватсапа, мо вай мекунем. Мана. Ассалому алайкум, бародарҷонони азиз. Манам бортунам бор кардаистем. Бародарони азиз, и видеои якта неста, инҷа бисёрай. Кадомш ки шумо ба маъқул мешава, ҳавааш ба класс монда, поделиться карда, подписаться карда, дамо рой кунем, мешавад, мо скидка мекунем. Хоб, раҳмати калон барои эътиборотон.